ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Lagos TV. имрӯз барои шумо куртаҳои духтагӣ, платиҳои ипеки духтагӣ тайёра нишон медиҳем. Нархи 200 сомон. Донадаи бо каси опту мегира марҳамат гап мезанад. Ипекҳои италиянская шумо медонед чӣ қадр материалиш зурай. Ина духтагӣ тайёраш ин нархати арзон аст. Поёнша нигар кунед, поёнаш хеле парпар кадаги аст. Ина хеле ранги види кнопши кадаги мондаги не ки кнопка нестан ё кор намекунанд. Фақат барои зебуш кадаги аст. Аккуратный, без санги, без хичи, нархш 200 сомон. Размеру а чанд сар мешава ка? 48 то 58. Ай 48 пуш то 58 пуш ҳам метавонед ки занг бизанед. На остинош, поёнаш ина хеле парпар дорад. 15 та 20 та расветкаш будастае. Ина ми расветкаи ки ҳоз шумо дидесен экранда, ҳамаи ҳами ипеки италиянския. Ина марҳамат ма пештар нишон метавонам. Ай размер 48 то 58 пуш. Сразу занг бизанен, дер накунен. Вақте ки дер карден, ҳами чизо буд мешаванд. Чипаки иҷада бозор аптояй 200 сомон. 200 сомон. И ҳозир нархҳои ки ҳозир десин нигар. Пака ҳозир ҳам размерош ҳастай, ҳам цветош ҳастай. Ҳами кадоме ки гирифтанем барвақт. Мисол 2 мо 3 мо занг мезанем, мега ҳами киртамада дар кор ай. Ҳамира ёфта тиед. 10 та зиёд дора бо. Хай иҷада нем цветош да иҷадан хаки бировардаги нест. Обшики 10 та цвет ая? Не, обш 15 намуд. 15 та намуд дори пештар. 15 намудаш пака ҳозир ҳаста. Иҷа сар меша иё дубайский почадоран. Размер ё чанд 48 то 58. Ай 48 то 58 та дорад. Баъд нархи иё 170 сомон. Агар касе ки айноми канали Lagos TV гап мезанад ё ки гирифтанӣ мешавад ё 150 сомон барои шумо почадор. Размер чанд то чанд аст? 48 то 58. Айшам 48 то 58. Айё чӣ доранд? Иё пешошон санг задаги ай. Хеле манжетния. Манжетни вариант почадор. Чанд расетка дорӣ нака? 25 расетка дорем. Пештар биё. 25 расетка дорем аин. 25 расетка дорӣ намарамад. 150 сомонӣ метена 150 сомон. 150 сомон марамад. Бинен иҷа ҳамаи маркош ҳастай. Дубайский папнен хати киртаи гатови тайёр 150 сомон. Марамад. Бинен ё чпо неш бо сангаш бисёртар будааст. Агар чӣ дабто 150 сомон. Ина марамад кадоме ки гирифтанӣ боша, фақат мегирифтагиёт бинависен WhatsApp да. На мегирифтагиёт вообще занг назанед чипаки вақти мо камай. Вақтунам намегирем. Ина марамад. Хушру шумо бибинем. И фақат барои дастафка. Расветка як ай киртои ки шумо дидесен 30 та намудаш аст. 30 намуди паплени дубайский ё поча қатани я бор дигар мегум нақш 150 сомон. Мегирифтагид сразу WhatsApp да бинавис. Бисёр мегӯянд точкара гап намезанем. И точка барои гап намезанем ки фақат барои дастафка аст. Дастафка дар кор шид гап мезанем. Вақте ки соҳибш иҷозат дод точкаш ҳам гап мезанем. Ана бологиё да ҳастан иё нархшон чанд ака? 150 сомон. 150 сомон иё. Размер чанд то чанд дорем? 48 то 58. 48 то 58. Айна иё шабнами сурайё мегана. Шабнам чико 100 чанд бутен иё? Дорагин 150. Иё 150? Октови шо ки дона? Дона Дона 150 сомон. Ана гулдоро чанд янака? 200? 200 сомай. Ҳа. 180 балом шумо гап занед. Материалиш чия? Материал шо гап? Материал барача. Барашка, ҳа? Ай, 180 сомон. Маладеж. Иё сезонашон гузаштагӣ нест? Не, маладеж дорӣ тунекай. Аҳа, чандай нархи ё? 160. 160 сомон. Нам чизе ки дидесен? 48 то 52. Ай, гулдор, ду намуд. Основной мо барои не киртои баҳорӣ омагем ки шумо да беҳад маъқул мешавад. 150 сомон. Марҳамат, занг занен, дастафка дар кор боша бинависен. Боқи сарбаланд обод бошен. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунем. Худоҳафиз.